ассалому алайкум, апаҳо ва хоҳарҳои азиз. Имрӯз заказои мо омаданд, бо худо ба шукр ҳамаш бо ҳаракати худам бугум ва чӣ гӯям, благодарю Фаберлик, бисёр ҳам компанияи беҳтарин будай. Инами хел хай заказом омаданд. Марҳамат, ина средстваҳо, средства барои қолину диван, ин беҳад эффекти хуб дора. Инам чунки ман аз ин истифода бурдагӣ ҳастам. Беҳад вақте ки доғе ки дар қолин пайдо мешавад, яъне коврик бугум ростиш пайдо мешавад, ҳамона шумо намешавед, просто камтар аз ин дар як косача камтар аз ин мендоеду бо губка ҳамон ҷои доға мешакед. Лекин ҳамон доғе ки дар қолини шумо пайдо шудаги ҳамона меравона. Хай средстваҳо, ина средстваҳо барои духовка, газ, плита, ҳатто дег, касрул, ҳама намуд, яъне ҳама намуд чизе истифода бурда мешавад. Ҳатто ман ванна да бугум истифода бурдам, ванная ки сафед набуд, сурх буд, ваннаи мо истифода бурдам. ҳатто ҳамон ваннаро бовар ку чиркиш равонд, беҳад эффекти хуб дора. Хай инҷа боша, ин бошад, ин средстваш бошад барои инҷа нависондагӣ, барои турба, барои ҳами чирку чӣ бугум мӯи сар, ҳами хел чие ки атхоте ки дар увалник ё дар ванна пайдо мешавад, яъне ҳамон турбаҳода ҳамоноро чӣ мекуна, ҳамон чиркоро об карда мебурдай. Барое ки ин эффекташ беҳад хуб ба фикрам. Хай бо ҳоли бо истифода барем, ё камтар мумкин видеоям кунам, реклама, яъне мумкин нишонам метум тона. Баъд хай наш барои ванна, увалник, ин аз ин ман постоянно истифода мебарам. Беҳад ваннае ки сафед боша ё увалника беҳад свежӣ мекуна. Чирки ҳамон чирке ки ё рӯғане ки дар тани ҳамон ванна пайдо мешавад, ҳамона тоза мекуна. Лекин аввал меша ки баъди 5 минут 10 минут меисти, ҳамоноро тоза мекунона. Баъд инашам барои ин пена, барои диван, коврик, хай ҳоли бо эффектша нишон метум тона. Инашам хай шампуна беҳад шампунои фасонанд. Ино хай камтар сали ки қиматранд, лекин эффекти хуб доранд. Хай инашам средства. Баъд аз ин пластеро, беҳад пластерои хубанд барои таги по, барои ҳама намуди дард фоида дора. Ҳатто ревматизмда фоида дошта, барои подард, ҳама намуд дард бугем давхи, ҳатто гармон, ҳами гармону чизода фоида дошта, чунки хай бугум як коргармона ҳатто чанд сол фарзанд дошта, лекин чанд солҳои дигар таваллуд кардагӣ набуда, ҳатто 5 сол гуфт, намедонам, ҳаёдам буромад. ҳамон гармонҳоша намедонам ба кор даровард. Даст намедонам ки хай аз ҳамин чӣ бигӯм ихлосаш ҳамида шудай ки ҳомила шудай. Хай хулас намихел освежитело ҳастай. Ин освежитело беҳад освежителои фасон, бӯи хуб дора, яъне запахшон беҳад запахи хубай. Хай нош гел для душа, инош беҳад рексонаҳои беҳад хуб. Ин бьюти кафе, аз ин духиша мешавад. Мехел ман хай ҳозирашта духиша нагирифтам, рексона ё гелоша гирифтам. Беҳад бӯи аҷоибо доранд. Ин хай шампун детский, аз ин духтарчаомда бисёр мегирам. Беҳад хубай. Мӯи сара ҳам блеск метиҳад, ҳам мулоим мекуна бигем. Беҳад блеск метиҳад мӯи сари ҳами одамда, бисёр ҳам эффекташ хуб. Постоянно кӯдакон дай ҳами истифода мебаранд. Баъд ини шампунчаҳои балзам, шампунчаҳое ки инам ба фикрам детскиянд. Ино новинка, нав ҳамин каталоги гузашта ино биромаданд. Аз ино хай гирифтем. Баъд ин дезодорант барои обув, запахи обув. Инаш боша крем барои ина усталос, синияти усталости, барои ҳамун ног хай партобии пора мебировардай. Баъд нагуфта намонам ки инаш барои крем барои ба гуфти чии хидмон, хай тоҷико хидмон гапи чии хидмон, нарак, яъне крем для лица от постакнеш рости гап намедонам чӣ мешавад, лекин барои нараки ро будай. Ин эффекташ беҳад хубай гуфтанд, одамо истифода бурдиян, результати хуб додагияй. Ина касе дар корай марҳамат нависед, номерои ман дар рӯи экран. Агар доставка боша, агар одамое ки дар шаҳри худам зиндагӣ мекунанд, яъне дар гирду атрофи худам, мо Самарская област, городи Тольятти зиндагӣ мекунем. Марҳамат касоне ки дар корай, ҳатто агар аз 1000 рубл зиёд гиранд, доставка то хонашона равон мекунам, ё агар ки хоҳанд аз компания промой равон мекунам шона, ё дигар шаҳрҳо, одамое ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд, ё дар дигар шаҳрҳои Россия, ина марҳамат нависед, промой аз компания онода доставка мекунам. Ё касоне ки мехоҳанд кор кунанд, марҳамат, онҳода ман мефаҳмонам, нишон метиҳам. Худо ба шукр, аллакай командаи хидмат дорам, духтаракои хидмат дорам ки ҳамроҳам кор мекунанд. Ҳамаи онҳоро бугум омӯзондам, нишон додам роҳи кора. Шукри худо, онҳоям пешравӣ карда истодиянд. Худо ба шукр ки ман аллакай директори компанияи
компания Faberlic шидам. Худо ба шукр ман ҳам аз нол даромада будам, лекин ҳаракат карда ба ин зинаҳо расидам. Соҳиби зарплатаҳои хуб шида истодам. Баъд марҳамат хай хоҳишмандон нависед, ҳамаша нишон метиҳам, мефаҳмонам. номерои ман WhatsApp нависед, фақат занҳо, илтимос фақат занҳо нависед. баъд ино чорни тимин барои ҳама намуди дард фоида дора. ин яъне 99 намуди дарда бугум фоида дошта, ғарз аз марг ҳама намуди дарда фоида дошта. ба инош боша хай спрей барои рта, яъне хай запахи даҳан. инашам хай ино барои занҳо дахл дора. инош хай чӣ гӯям, принсеп, ино принсеп беҳад чизои хуб, качествоҳои хуб доранд. зубнои паста, ина вечерни трава, ино ҳамаш маҳсулотое ки чӣ бигӯм, ҳам сертификати ҳалол доранд, маҳсулотҳои ҳалол ҳастанд, ҳам эффекти хуб доранд, ҳам лечебни ҳастанд. ана духиҳо, ин духиҳо женский викинг, женскиёш ҳастанд. аз ин духиҳо ҳам мужской мешавад, ҳам женский. ино женскиёш викинг, женскиёш валкерию гуфтагӣ, яъне ҳамо викинг набор ҳисоб мешавад. агар ки хоҳӣ ҳам мужской мегирӣ, ҳам женской, яъне набор мешавад. викинг ҳам мужской дора бугум, ҳам женской. ин женскоиш. баъд ин духи клориус, яъне мужской, инашам мужской, восток, яъне духи хурем султан мужскоиш бугум. баъд хай собун, таҳпуш, ҳатто инам хел вақте ки шумо заказ карда, инам хел чек ҳамроҳи бори шумо хел чек меояд. чӣ хел ки аз магазина шумо харид мекунед, шумо даст чек метиҳанд, компания Faberlic инам хел чеки бори шумо равон мекунад. хай на марҳамат нависед номерои ман дар рӯи экран. касоне ки мехоҳед, агар 1000 рубл харид кардед, агар одамое ки дар шаҳри ман зиндагӣ мекунанд 1000 рубл харид кардед, ман худам доставка мекунам тона, доставка мекунам то хонаҳотона. ё агар ки як чи дар кор бошатона ё ду чи дар кор боша, доставка мекунам, лекин доставкаша худтон метед. агар ай 1000 рубл заказтон зиёд боша, доставкаро ман метавонам. ё касоне ки дар шаҳрҳои Тоҷикистон қарор доранд ё дар дигар шаҳрҳои Россия, марҳамат ман онҳода аз компания доставка мекунам. то рафта расиданша ҳамашта мо ҷавобгӯем. ин ҳамихел хай духтарҳои азиз, апаву хоҳарҳо, марҳамат. ина ҳамаш маҳсулотҳои лозима. дар хона ҳама намуд продуктаро мо истифода мебарем. освежител истифода мебарем, ано ванашвал истифода мебарем, рексон истифода мебарем, зубной паст истифода мебарем, шампун истифода мебарем. бале, ин запах барои погуфтагӣ, обув истифода мебарем. хай собун истифода мебарем, духи истифода мебарем. таҳпушои бугум занона ҳам дора, мардона ҳам дора, ҳатто либоса ҳам дора, обув ҳам дора. 10,000 намуд зиёд продукта дора ки ҳар каталог боз новинкаҳо биромда истодай. марҳамат, касоне ки мехоҳед ҳамроҳи мо ҳамкорӣ кунед, ҳамаша нишон диҳем, фаҳмонем тона, нависонед номерои мада WhatsApp, ё касоне ки доставка мехоҳед, заказ яъне гирифтан мехоҳед, марҳамат нависед ва ёдам заказ равон мекунем. прамой ҳамаш через телефон ойландай нависед, ҳамаша бугум ҳамсуҳбат мешем. хоҳиши кор дошта бошед, ҳамаша мефаҳмонам, нишон метиҳам, ёд метиҳам тона, лекин завесаи худатон мешавад. моям аз нол даромадагӣ ҳаракат карда иншоалло ки соҳиби зарплатаҳои хуб шида истодаем. ҳаракат ки кардед иншоалло ки муваффақ мешавед. марҳамат, хай апаву хоҳарҳо дар паноҳи худо бошед. марҳамат нависонед, ҳамаша боз хубтару беҳтар карда мефаҳмонам тона. ина бинед духтаро, мисол муйсар муйсар барои ки акма ами средства, дар барои ами средства камтар чӣ бигӯм, эффектша нишон доданиум барои ҳавай хай ҳозир мебинем. ой брез духтарим бояд ҳама чиз чақа бошада. ина бинед ки чӣ хел результат медода боша. мебинем ҳозир ки чӣ хел результатша. ина духтаро, ман ҳамо эффекти ҳамо средствора гуфтем, нишон диҳем ки чӣ хел эффект дошта боша. ина духтаро, овуши бисёри бад будай, ман камтар ов андохтам бад. гаширка овуши хеле хай резондам, лекин ина бинед. ина бинед ки ина чӣ хел мӯи ҳамо мӯи сар чӣ хел чишидагда овуши драфт бугем. ина хай результат доштай духтаро, ина эффекти хуб доштай. лекин 15 минут обязательно месtoди. 15 минут, в течение 15 минут эффект медодай. ассалому алайкум апаво ва хоҳарҳо. имрӯз ман инами дар бораи ҳами яъне
стресс то бугум ин пена ҳай хай барои ҳами коврику дивану ҳами хай чизо истифода мебурдӣ. Ина на мешуи бугум дивана на ягон чӣ ҳами пена кити истифода мебурд. Ма имрӯз нишон метавонам гуфтам ки ҳами пена чӣ қадар результат медиҳад. Ҳами дар бинед ки нами хеле доғ доштай ҳами диван. Аҳоли результатша ма камтарак видеои рӯи экран мекунам, бугум видео мекунам, результатша шумо одам нишон метавам. биё ма худам мекунам. Боса як ту як қадар киди. Биё ма ҳама ҷош кунам. бинед ки ҳоли чӣ қадар результат медода бошад. چه результат медиҳад. ببینید که خیلی خوش رفت و زیبا میبینید. Jestem boş вообще. Должен вообще رفت. نه ببینید که вообще jestem دوش رفت. اینا بینید دخترها، اینا در حقیقت همی پنا результат медода. اینا بینید که همی پنا با یاری همی پنا همینجا اول ما نشان دادم چه خیلی داغ داشت. من با یاری همی پنا ما همی داغ رواندم بگم اینا چه خیلی تازه خوش روشید خیلی. لیکن نه شوشتم نه یگان چی همی پنا کتی استفاده بردم همی داغ نیست کنند. برای هوای خیلی مرحمت اینا پنا очиститель для коврик ткани и обуви гуфтагӣ. ина ин ки дивану коврику ҳами хеле чизо дам мешава, балки куркаҳо дам истифода барӣ мешава, чунки сезони ҳами куркапӯшикӣ ҳастай. Тез тез бугум калонодам хай мешава, куркаҳои калонодам ё детскиҳо да хай асосан бисёртар хай кӯдако бисёр чиркин мекунанд. барои ҳавай даи хунукӣ даи чӣ қоқ карданаш ки душвор ки ҳастай, барои ҳавай тезтар намешаведу. вақте ки агар як сари остинша як кисаша як доғай чиркай хай гирифтад, сразу аз ҳамин пена истифода мебаред. аллакай тоза шурӯъ мекунад метиятона боз кӯдако пӯшида мактаб мераванд. барое ки хай душвор аид аз зимистон либос қоқ кардан, чунки бо курка вообще. барои ҳавай тавсияи ма ба шумо марҳамат, касоне ки мехоҳед заказ кардан, марҳамат номерои ма дар рӯи экран нависонед. ҳам заказ равонтон мекунам, ҳам ё одамое ки мехоҳед регистратсия шидан, ма худам ҳамаша роҳи корро нишон метамтона, ҳамаша меомӯзонам, мефаҳмонамтона. шумо аз номи худатон заказтонро карда гирифтан мегиред. вақте ки шумо регистратсия шидед, шумо дар аллакай компания бо аз ин нархе ки ман шумода метум, аз ин нархам бо шумода компания арзон метиҳад. барои ҳавай лутчи духтаро хоҳишмандое ки мехоҳед регистратсия шидану кор кардан ё барои худтон маҳсулотатонро гирифтан, марҳамат нависонед. ягон ҷои дурӯғ, ягон ҷои фиреб буш нестай. шукри худои мо кор карда истодем, худо ба шукр бо ҳаракат карда командам сохта хай бугум соҳиби зарплата шида истодам. барои ҳавай духтаро ягон ҷои дурӯғ фиреб нестай. марҳамат номерҳои ма дар рӯи экран нависонед, ҳамаша мефаҳмонам. лекин фақат занҳо илтимос, фақат одамое ки кор мекунанд ҳамонҳо нависанд ки обязательно вақти моро нагирем беҳуда. пурсупос мекунед, лекин
ҳозир фикр кунам. Аввал фикртона кунед, аз шавҳаратон иҷозат гиред, аз хуштамандотон хай касе ки хуштаманд доред иҷозатона гиред, баъд нависонед. Агар хоҳиши кор кардан хоҳед, марҳамат кор кунед, ё ба худатон заказ карданӣ бошед маҳсулотҳои лозимитона, марҳамат обязателен ҳамаша нишон метем. Маҳсулотҳои лозимии худтона аз компания промой аз компания гирифта метавонед бо нархи скидка. Хай марҳамат, дар паноҳи худо бошед духтаро. Чие ки ҳаст дар номерҳои ман нависонед. Агар заказ бошад заказтонро равон мекунем.